ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштаҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав рӯй кардам ки бо нархҳои арзон ки мо пешкаштон мекунем, бениҳоят нархҳошон арзон. агар шумо дохали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Opel Astra F, Opel Sedan, трактори фурӯшӣ, ваз грузовой аст ки мошинои боркаш, ваз 21015 ва ҳастай мотоблоки фурӯшӣ, Toyota Camry бо нархи арзон, сечкаҳои обдиёнӣ ва сечкаҳои простои, ва ҳастай Opel Vectra A ва дигаран мошинои Astra G ва Toyota бо нархҳои арзон ки барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курс 148 сомони навора сар мекунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, як эълон дорем ки срочно ки лимонти фурӯшта аст ки лимонти обтон ки қариб 3-4 тонн лимонт аст. лимонтои оригинал бо сифати аъло. лимон қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Ҳилолӣ, кӯчаи Эшони Тоирҷон ки хонаи Маҳмадуллофо обшим, хонаи Братаниҳо обшим, хонаи Оятилло, Ҳасанҷон ва Зикулло. лимонтошон лимонтои оригинал аст ки обтои метемега нархи арзон кати срочна қариб ки ай 2 тонн зиёдтар аст. агар шумо килоаки мегирем, мақсад тонн кати мегирем, арзон аметия хоин ам хеле лимонхонаш кати мақсад ки ам хали договор карда хитон мечинен. лимон шушта тайёр аст, мегирем фақат мебарен ё ки мефурӯшен ё ки мақсад ки чизе ки лимон обтои фурӯхта мешавад. се рақам мақсад ки ҳар се рақамошон кор мекунад. якта рақами Тоҷикистон ва дута рақамои Россия аст ки имо WhatsApp дора лимон обтои фурӯхта мешавад. маромад ба шумо тавсия метем, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумота гиред лимонтои оригинал. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аст ки срочна бо нархи арзон. Opel Astra F аст ки дар кузифи Sedan, соли барои 1995 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад, биомоторош 1.616 коробкаш механика, сайстари мошин барон нахаду. мошин самбуфер, дута электропакет, монитор, обшин, центрозамок, дамкрат, кулуч, ҳама чӣ дорад. фақат як ҳуҷҷат чап мекунен, тамоян ки ҳуҷҷаташ бучдаги аст, хамира бо договор кунен, худаш соҳибаш ки мақсад ки мумкин минус кунад. нархи мошина мега 28 мега срочна бо камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. дута рақамҳои Россия аст ки ҳар ду рақамҳошон да мақсад ки 156 да WhatsApp дорад ва 83 да имо дорад. рақамҳошон ай Россия занг занен, маромад кор мекунад, ай Тоҷикистон дар WhatsApp ё ки имошда нависен ба шумо маълумотҳои пурраша метиҳанд. мошин мегад 100% аст. инчунин вариантҳои алишам аст. ягон опелои караван ё ки опелои хечбек боша мега алиш мекунем, мондагиша маслиҳат мекунем. Opel Sedan 95 сол, нақш 28 дар шаҳри Бухтар, дута рақам имо WhatsApp дорад. маромад бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунед, сурат маълумотша мо реклама мекунем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед ва навори моро падилшаш кунед. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. уаздики фурӯшӣ аст, бадро ки уаздики грузовой аст ки судишвориш дизелаки моторуш мега дизелняй турбо моторуш, беҳтарин ай мерседесои дизелняй мотор мега мошиня турбо. мошин обшин уаздик грузовой хеле ки дасти як одамда гаштес аст ки бадро мошинча бениҳоят мега ҳолати хуб да мотори мусо мерседесои дизел. мошин обшин ҳуҷҷатош бучдаги аст, баллонош ҳолати корӣ аст. мошин обшин гарантчика те мегад омада бинен срочна, мақсад ки пол оборот заварда мешавад, омада бинен мега арзон мекунем. срочна мега нархш мега 28 бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Роғунда. нархша мега 28 бо муомила дорад. хоб шахсоне ки мехарем, маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поён буда гирем. инчунин агар ягон вариантҳои алишам дошта бошем, вариантҳои худтона пешниҳод кунем, бохай соҳибаш худаш хулоса мекунад. фақат харидори аниқ дар рақамҳо мегафон буда маромад занг занем. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст ки трактор бо комплект. трактор 28 аст, бадро ки трактор мега хеле ки дасти як одам да мега, мақсад ки гаштеса трактор ҳолати корӣ дорад. трактор қатиш хоб плуг ва тилишка дорад. трактор мега баллонои ақибош мега навастай дорад ва баллонои пешо мега нест, мақсад ки ду баллон мегирен, тамо дута баллонои майдаи пеша мегирен.
خب تیلیشکاش هسته که سایستانی خوب ده و پلوکش هم نو هسته که تراکتور حالتی خوب ده. نرخش میگه سروشنا فروخته میشد با نرخ 25000 سومانی برادران که باز معامله میکنن سروشنا و علیش هم میشه با یکم اوپل سیدن یا خیچبه یا که وکتر یا که دوتی کامپلکت نرخش بین یاد ارزون تراکتور پلوک و تیلیشکا نرخی همش 25 تا هسته که در نوعیه خروسون همش قرار داره همش یک کدام هستیم هم واریانت های علیشی با اوپل سیدن خیچبه وکتر و دوتی یا که نرخش 25 تا با معامله دارد یک تاش رقم مگافون توریکسون آخرش 94 و دویمش رقمای رسیه که واتساپ ایمو دارن آخر 75 دا مرام شخصونی که اگر تراکتور خرید باشه نرخی ارزون و تیمبول کامپلکت این نرخ دیگه نمیوینه که علیش کنن یا که زنگ زنن معلومات پورا کنن یا که سودا کنن میگذاریم بعد چهارم تکنیکای فروشی موتوبلوکی فروشی است بعد که موتوبلوک نواسته که سایستانی بهترین موتوبلوک میگه کامپلکت میگه همه چیز قدش هست موتوبلوکی 18 قوای اسب ودینوی میگه دیزل میگه کامپلکت تاکس مقصد که قطعش پلوک و فریزر هم خیلی چیز اپشن کامپلکت دارد موتوبلوک بعد سایستانی پاچکایی که قطعش کامپلکت همه خیلی چیزاش دارد همش جفت کنک فلیر اپشن پلوک همش هسته سروچ میگه پول در کورا میگه میفروشه با نرخ 24000 سومانی با کانکرت معامله میشود و قرار دارد در شهر روغوندا همین موتوبلوک و قطعی اوازی که پیشینه نه رکلام کرده بالاتر هردشون آیا ادام است اگر اگم واریانت های علیشی هم داشته باشه واریانت های خودتون پیشنهاد کنین این همی رقمشون میگه 24 ساعت کار میکند واریانت های علیشی هم میتونین پیشنهاد کنین و سومکاتی هم با ارزان میشد موتوبلوک نواسته و کامپلکت همش قطعیشه مقصد که این همی چیزایی هست همش قطعیشه مرامت بو خواهی زنگ زنی و معلومات های پورا و انیقشه از توی باشانگره سروچنه با معامله دارد میگذاریم با پنجم ماشین فروشی پنجم ماشین فروشی هست که ماشین سویتسکی ملادیوژنی با نرخ ارزون واز 21015 هست که سالی برایشش 2003 سالی که سویچورش گاز بنزین موتور 1.6 اینجکتور коробкаш механика سایستان ماشین میگه نخدوه حجت های ماشین بود شدگه است 4 تا بالون میگه حالت کوری است 4 تا میگه پاکریشکویی که یعنی که مقصد که بالونای 4 فصل زمستونه یعنی که تویسونه لدنی اپشن универсальный мақсад ҳам ледни ҳам зимистона хоб ду бакавой мега запаска бо дорад бо 4 та дига дастаҳои ручкои нав ки ваяш ҳам қадиш падарка аста срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 15000 бо конкретно харидор боша мегад арзон мекунем ёки алиш мекунем ба ягон мошинои нивакати ягон ниваи 15000 16000 ҳам хеле нарху боша мегад алиш мекунем агар айда қиматарам зурам боша мақсад мегад алиш мекунем маслиҳат мекунем болоиш опшин ба нива алиш мешавад агар кати сумката мегад нархаш 15000 бо арзон мекунам мошин хеле ки дасти як одамда гаштесай айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи данғара ду та рақам аст ки ҳар ду рақамои тоҷикистон 24 соат кор мекунанд шахсоне ки мехарен ёки алиш мекунен марамат вариантҳои худтона пешниҳод кунед ва маълумотҳои пурра ва аниқша аз худашон гирен марамат دوستان عزیز باید реклама دیگه است که برای خوبی شما است که کمپانی грузоперевозки از تریتوری مسکو و ماسковский область این همی اکا уже قریب که هر هفته بار برای توجیکستان ریزشون تیز پر میشه مقصد که بارشون تیز کمازو پر میشه همین هفته уже بارشون уже راکی میکنن شخصانی که میخوان با تریتوری دوشنبه وحدت یوون رودکی تریتوری رگار خوب اویالی قمسانگی شهر کلوب دانغارا شهر بختر ووسه опшин ба территорияи тобеи марказӣ душанбе ҳамаи ноҳияош ва территорияи хатлон 25 та ноҳияш мебаранд якум камази аст ки ба территорияи хатлон ба ҳамаи ноҳияош яъне ки бора бурда мерасонанд яктам хали компания аст ки ман дигар хали компания дидагӣ нестем ин ҳами ҳафта уже мақсад ки бошон уже раҳкӣ мекунад уже ҷо дора метавонед ки шумо айҳози ботона роӣ кунед компания ака ёқуб аст ки одами боварӣ аст ки зиёда ай 7-8 сол аст ки таҷрибаи корӣ доранд агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка мекунад ва инчунин мошини майда ҳам дорад ки мошини майда кади бори шуморо рафта аз ҷои кортон аз ҷои хонатон рафта худашон мегиранд нархаш айрӯи кило вобаста мекунад агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка мекунанд маъмул ба шумо тавсия медиҳем ботона роӣ кунед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Astra F дар кузови караван светои сафед соли барои 1997 аст ки ҳам газ ҳам бензинеш кор мекунад объём мотораш 1.6 литри простой коробка механика сайстани мошин бадрон нахаду беҳтарин краскаи сафед 4 калпак 4 балони 80%,
салоншам более-менее ва aqibishda хеле защита дора ки барои мақсад ки авария ҳам хеле защита чун қариб ки 1000 сомон ай. нархи мошина мега 32000 мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон аст. дӯстон азиз мошин хай сайстани суд аст. маълумотои пурра ва аниша бо аз соҳибашон гирад ки чашка варӣ дора надора иша ягон чи гуфтагӣ нест. мошин 32000 мега омада бинем мақсад савдо мекунем. инам метавонед рақамошонда занг занед. ва агар шумо дар мамхали мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан боша маромат рӯй кунем мо реклама мекунем. лайкои бепула фаромӯш накунед занед ва навора подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшта аст ки срочная Mercedes Benz C-Class сечка объёмни светои сафед. соли барои 1999 гуфтага аст. соҳибаш душвориш газ бензин мотор 1.8 литр коробка механика сайстани мошин бадрон ҳолати хуби техникӣ дар мегӯяд мақсад нашо танировка ва ҳуҷҷат ки ягон чи гуфтагӣ нестай. 4 та балон 70%, салон тоза, свет сафед, магнитофон, хай мошин опшин ҳама чирош кор мекунад. содафта ва 4 дискаҳои аз худаш. нашод ва номероша метия намета инашам нагуфтам ва танировка ҳуҷҷатчам маълумотча нанавистия. фақат мошин мегӯяд ҳолати корида люкам дошта. хай шахсоне ки мехарем бо илтимос мақсад ки бо занг занен маълумотои пурраша кунем барое ки узр аз шумо соҳибош маълумоташа мода нагуфта. яхел маълумоташа ай мошинфурӯшо намеган чун ман намедонам ба кадом сабаб намеган. нарша мега 55 та мегем бо савдо дорад ва рақамошон аста мегафон фақат мега харидорои аниқ мошин дар пойтахт Душанбе даста. 55 боз муомила мешавад маромат занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ аст ки Opel Astra J аст ки дар кузифи хечебекуш. инашам соли барои 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензин дора кор мекунад. мотор 1.6 литра коробка механика сайстани мошин мега беҳтарин. 4 та балон мегад пачка аккумулятори пачка дора номеро транзита опшим номер мегиренша хай салоншам тоза кай нашод ҳуҷҷаташ ягон чи нагуфтам ва нашод дӯстони азиз мақсад электропакетам дора надора ишам нагуфтам. мошин 4 та балони нав мега задагем ва аккумуляторшам мега навай мошинча созае. нархшам мега 45 та мегем бо арзон мекунем ва мошин бардом дар территорияи шаҳрда қарор дорад. рақамошон 918 45 та бо муомила дӯстае. хай кадом метавонед агар ки интересоват кадар ин бошен харидор ки бошен метавонед дар рақамҳои 918 занг занед ва маълумоти аниқша гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Toyota Camry D бо нархи арзон. Toyota Camry полни худ мега SK кадагем намедонам мақсад японка ё ки Дубай ам хеле опшмай ҳар ҷатшай леки SK кадагем мега соҳибошамашам хеле кадагем мега ҳамаша. соли барои 2009 сола ки сӯзишвориш бензини холия объём мотор 2.4 литра коробка механика сайстани мошин мега беҳтарин. мошин мега 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хоб кондитсионер электропакет 4 та балони ҳолати кори 4 диска ва свет сафед бо парогои яъне SK часпондага мошин опшин суд аста. нарша мега 86 та ки хай чанд ха арзон мекунам мега инаша нагуфтам бадрон неки мошин бисёри бад арзон намекунанд. 86 та мошин SK кадагия яъне ки SK радо не кадагия. хоб ин ами рақамҳои тисели соҳибшона касе да ки интересни боша харидори аниқ бошен метавонед қатишон тамос гиред марома. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A аст бадрон ки бо нархи арзон соли барои 1992 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотор 1.6 литра коробка механика сайстани мошин мега нахада ҳолати корида мақсад ки сайстани на зур на бези ҳолати миёна неки яъне ки заводил меша мошин соза мега мақсад хай намехали сайстани боши хай 90 сола бихтон фаҳмен як ҷош неки пӯшидаги дора як бари мақсад ай тарафи пассажир ҷои мақсад балону ҷаҷош камтар пӯшидаги дошта. нархи мошина мега 11000 аст. хай харидори аниқ боша ягон муки сомоша арзон кунад мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвонда 11000 сомон. илтимос мега одами коригара мега беҳуда занг назанед фақат харидори аниқ мегад занг зананд. хоб ина маромат занг занед ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.